ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд дақиқа пеш маросими вазнкашӣ ва охирон муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 267 баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки худи турнир пагоҳ бегоҳ баргузор мегардад. ҳамчунин бисёриҳо савол доданд ки Зубайра Тухугов дар ин турнир иштирок мекунад ё не. бале дӯстон, Зубайра Тухугов низ дар ин турнир иштирок мекунад. барои ҳамин биён охирон муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро тамошо мекунем. With that backdrop, we move on to the UFC's heavyweight division. Alexander Drago Volkov